салом алейкум дӯстони азиз. 76 квадрат се хонага бари шумо ма абзорш мекунем. беҳтарин вариант барои харид кардани навора дӯстон тамошо кунем. салом алейкум дӯстони азиз, мардам тамошобинои канали Саудо ТВ. дӯстон нигоҳ кунем, мо дар киҷоем? маркази саломатии ноҳияро даки ина дом. бардор азиз, аз тарафи фабрика Ленинград баъдан мешава бозори Сафина, баъдан мешава ПТУ, баъдан ами маркази саломатӣ, яъне ки поликлиникаи нав. анами гардишда дӯстон, инами домда хонаи мо ҳай дӯстон. ман абзорш мекунам, иншоалло ки беҳтарин вариант ай. нархи содай дӯстон, худо хоҳад маъқултон мешава. ай ҳамун тараф бо абзорш мекунам, нишонтон метам. хулоса як зайли навор мекунам ки ами фаҳмои шумо бошад дӯстон. кадомитон ами тарафҳо сол хонахар ҳастен, марҳамат, беҳтарин вариант. 76 квадрат ай, этажи чорумда, доми 7 этажа. дом дӯстон лифт дора. марҳамат, тамошо кунед. дӯра азиз, ай ҳамусо омадем. дома бинен ина. нигоҳ кунед бача азиз. ин ҳамҷа қад медураем, ҳамҷа ходем. дом дӯстон лифт дора. дута лестница дора. яъне ки доми мо 7 этаж ай, доми лифтдор. хонае ки ма ҳозир навораш мекунам дар этажи чорум қарор дора бачаҳо. ман барои шумо омадам. ҳамин хона барои шумо ай. худо хоҳад иншоалло ки маъқултон мешава. квадрати мақсад калонай, нархи арзонай. дарш тамошо кунем. дӯстони азиз, нигоҳ кунем падеза. ина нигоҳ кунем да. ина просто хай ами хонара дӯстон касе ки мегирад худо хоҳад хай баракат мегава. нигоҳ кунем дӯстон. ин ҳамҷа ки омадем, испод далчи хай боло мешава. ин ҳамҷа дӯстон хонаи мо ҳай. ин ҳами хона. бо абзорш мекунем, бинем бо. ина дари главни хонаи ҳамсоё. инҷа хонаи шумо мешавад дӯстон. дохил ба хона мешаем. дар умум 76 квадратный метр бардор азиз. ина дар ҳолати коробка якта, дута, сета, чорта, панҷта. мақсад метавонед ира шумо ҳоҷатхона кунед. иша кори шумо. ана иша кухни мекунед, баня мекунед, иш кори шумо азиз. инҷа як хона. ина дӯстон, хона як. ина ми ҳолат. се дар хона дӯстон калон кардагӣ. ҳамаи хонаҳо, тирезаҳо. ина нигоҳ кунед дӯстон. ина марҳамат. ина инҷа дӯстон поликлиникаи нав ай. чихеле ки нишонтон додам. поликлиникаи нав. ина бардорҷон азиз. калидори калон. хона ида дӯстон. дем хона бача азиз. ина бачако. ҷабо тиреза. ина. иҷа боша бача азиз. мешава хонаи сеюм дӯстон. ина дӯстон. хонаи се. ина меҳолат. хулоса дӯстон, хутон диден проект кадом ҳолатай. ина ми ҳолат, ина ми састани хона савдо мешава, коробка боқӣ монда. корша хутон мекунем. фақат харидори серьёзи аз умид Саудо ТВ муроҷиат карда метавонем баша азиз. хона чӣ хеле маъқул шуд ё не дӯстон, конкретни. ина бардоро калидоршам калонай. лайкора монен, подписатсия кунем. фикротона комментария кунем. ман ака нархша эълон мекунам. маъқул боша, баъд бо акақати чахчах кунен. хонара дӯстон бихарен. дӯстони азиз, чӣ хеле ки ман навор кардам хонара, то ҳадди имкон айдаст инчиқо ман нишонтон додам. ана бо далчи рақамҳои соҳибхона мегузорам, маслиҳат мекунед. нархи хона дӯстон 400 000 сомонӣ бо иншоалло хай муомила дорам. 76 квадрат. адресоро гӯш кунед. шаҳри душанбе, ноҳияи рӯдаки, назди поликлиникаи нав дӯстон. лаби роҳи як мақсад калон дӯстон, ягон 100-150 метр дохилтар дӯстон азиз. боқӣ монда маълумотро ҳамроҳи соҳибхона маслиҳат кунед. аз мо навор кардан аз шумо дастгирӣ лайк, падиниза подписатсия, хонаҳои фурӯшида роҳӣ кунед, навор мекунед бачаҳо. рақамҳои соҳибхонаро экрани шумо, мардами тикток, инстаграм, фейсбук описаниеро бинед. рақамҳои соҳибхона, маълумоти пара оиди хона мондагиай. занг занед, маслиҳат кунед, бигирем бачаҳо.